дар хонаи пиронсолон ва майюбони шаҳри Турсунзода 2 нафар бошанда оила барпо карданд. гузориши навбатӣ дар ҳамин мавзӯъ нақл мекунад. бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дастгирии ниёзмандону барҷомандагон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муассисаҳои иҷтимоӣ хонаи интернатҳо сохта ба истифода дода шудааст. яке аз чунин муассисаҳои иҷтимоии ин хонаи пиронсолон ва майюбони шаҳри Турсунзода мебошад ки аз соли 1967 то имрӯз фаъолият дорад. айни ҳол дар ин даргоҳи муқаддас 192 нафар барҷомандагону майюбони гурӯҳҳои якум, дуюм ва сеюм дар шароити хеле созгор зиндагонӣ менамоянд ки ба онҳо зиёда аз 100 нафар кормандон шабонарӯзӣ хизматрасонӣ менамоянд. шароити хуби зисту зиндагонӣ, таъмини бошандагон бо сару либос ва 3 маҳал бо хӯроки гарм дар мадди назари ҳукумати мамлакат ва мақомоти маҳаллӣ қарор дорад. бошандагони хонаи пиронсолони шаҳри Турсунзода аз наврӯзи имсола хотирмон таҷлил менамоянд. дар арафаи ҷашни бостонии наврӯз 2 нафар бошанда Ҳасанҷон ва Алиёна бо дастгирии маъмурият роҳбари муассисаи болозикр Ашуралӣ Бобоев хонадор карда шуданд. Ҳасанҷон ва Алиёна солҳои зиёд аст ки дар ин ҷо зиндагонӣ менамоянд ва аллакай бо якдигар унс гирифтанд ва онҳо бо розигии якдигар имрӯз оила барпо намуданд. аз тарафи роҳбарияти муассиса як хонаи якҳуҷрагӣ бо шароити зист ва рахти хоб ба онҳо тақдим карда шуд. ҷиҳати дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни наврӯз ва тӯи арӯсиву домодии Ҳасанҷон ва Алиёна дастурхони идона ороста шуда, санъаткорони шаҳри Турсунзода бо суруду таронаҳои ҷолиб табби онҳоро болида сохтанд. ман аз номи худам, аз номи сарвари ин муассиса Бобоев Ашуралӣ ва аз номи ҳар як шумо дӯстамон Ҳусейнҷонро ба ин рӯзи хушбахтиаш ки имрӯз қадамҳои аввалини худро мегузорад табрику таҳният гуфта, ба Ҳусейнҷон пеш аз ҳама умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷамъ, хонаи обод, рӯзгори пур аз файзу баракатро таманно менамоям. дар баробари дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва мақомоти маҳаллӣ дар арафаи ҳар иду ҷашнвораҳо аз тарафи нафарони саховатпеша ва соҳибкорони маҳаллӣ ба хонаи пиронсолон ва майюбони шаҳри Турсунзода дасти мадад дароз карда мешавад ки ин амал аз ҳар ҷиҳат савоби бештар дорад.